Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардурои азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Хуш омадем ба канали Кароли YouTube, яъне ки Кароли гапзан. Гӯш кунем бардурои азиз, дар имрӯза навор чӣ рӯй кардагем ва чира гап мезанем. Хуб, срочна коргар дар кор шудагия дар Москва. Мошин рӯй накардияган ки замин арзон рӯй кардаган, заминои арзон ай шаҳри Душанбе. Хонаҳои арзон рӯй кардаган ай шаҳри Душанбе, ами хонаҳои ана шаҳри Душанбе, ҳами видеода ганда арзон ай. Видеоране ки то охириша тамошо кунен, нархошон сар мешава ай 75,000 сомон то 2 миллион сомонира қариб. Квартирои арзон аст ай шаҳри Душанбе. Хулоса ин видео бардурои азиз ҳамаи чизе ки рӯй кардаган ҳамаш ай шаҳри Душанбе ай ва дигар чизои арзон ам ҳаст ай. Видеора фақат то охириша тамошо кунен. Аз куҷо хона замин квартира дар кора дар комментара бинависен, ман арзонтари ёфта дар канал мемонам. Агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, номерои WhatsApp мада рӯиш кунен, ман я намуд рекламаш мекунам ки роҳат мекунен. Мисли ҳар вақте аддона лайкира биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ягон рӯз ана хонаҳои арзон бихарен ай канали мада подписатсия кунен, у қавақтона намегира. Подписатсия кунен, я дона лайки бепила биҷиқен шерои нар. Рафтем ака. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтум баромад кардам, мақсад гуфтум ки коргар дар кора. Ина бардурои азиз гӯш кунен. Аввал ман гап мезанам, баъд ҳами бародар гап мезанам бо. Гӯш кунен. Срочна ана коргар дар кор шудагия дузанда дар кор шудагия бардурои азиз 15-20 нафар одам боша, мисол фарқ надора занакай мардакай, главни ана соз духта битона. Кораш объёмни қатияй, мисол ҳамин номерои бародар занг мезанен, мисол бо бародари тоҷик монай мефаҳмона ки чӣ хели кору борай. Кораш созай пулаш наличияй, ягон дузандаи соз боша мега дар Тоҷикистон билет пулиша роӣ мекунам. Иҷои кор бардурои азиз Москва, метро Шолковада. Марҳамат, номерои телефонаш ҳастай, акай Баҳромай занг зада маълумоти бештара бигирен, ҳозир бо худаш гап мезана. Гӯш кунен. Ина диди машина намда дузанда дар кора. Дузанда качественный дар кора, качествен борем. Крой. Брижа, футболка, ҳама чиз заказ боша мезана ина. Ҷа. Вола качество дар кора, качественный девочка надо. Девочка качество, чтобы нормально шьёт. Работа проблема нету. Брат, что? Лёг все джеки. Короче, нам хай. Сделано, работа сделана. Сделано, сколько можно работать, деньги забирай. Сделано надо. Деньги сделаны. Каждый неделю отдаем. ана бардурои азиз бисёр мегӯянд ки ана аввали видеода рекламаот бисёртар. Хай бардурои азиз, шумо ҳам як фикри мара бикунен. Охи YouTube пул надодесай. Марам зиндагӣ дорам ох шерои нар. Навори апашкара гӯш кунен чӣ мега. салому алайкум апоҳо хоҳарони азиз, ҳамаи шумо занҳои хонашини меҳрубонро ба компанияи Фабелик ба кор даъват мекунем. ҳама намуди корҳои компанияи Фабелик ба шумо бепул нишон дода мешавад. апоҳо хоҳарони азиз, шумо дар хона нишаста бо тариқи телефон метавонед пули худро ба даст биёред. апоҳо хоҳарони азиз, шумо агар регистратсия ва кор кардан нахоҳед, марҳамат, номерои дар болои экран буда دستافکا با تمام شهرهای تاجیکستان و مسکو داریم. شما اگر چیزهای لازمه خود را درخواست کنید در مدت 3 روز می توانید دستافکای خود را قبول کنید. همه ما کارگران زنهای کمپانی فابلیک شما زنهای مهربان خانشین را انتظاریم. ана ки эълон сар шид 3 2 1 0 го. Карочи дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши заправкаи Фирӯзда будай. Хулоса як ҷои зурда айне ки 3 сотиқ заминда 3 дар хонаи фасон кардагӣ мега ки ремонт дора мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. Ов светиш мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% ай. Нарша бардурои азиз нигоҳ кунед чӣ хел нархи арзон. Ихели нарха фақат дар ҳамин канали Сауду Тиҷи меёвӣ шери нар. Нархиш 75,000 сомон. 75,000 сомон. пули урусиқати 445,000 рубл мешидай. бовар ки су мешид ҳози мехаридамаш да.
дӯстони азиз, оли 2 миллион дагзаштем, оли началашай, оли хеле хонаҳои арзон ганда бисёр рӯй кардагиян, оли квартираҳоро бигӯ ваҳ бача. дӯстони азиз, и хонаи десен заминаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, деҳаи Чоргултепа. 4 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ, баня, ошхона, аловхона доштай. Нигаҳ кунед ки ҳама чизаш тайёрай. Ремонтш мега миёнаи овсвеч ҳастай, уҷатош 100%, гирди хона се тарафаш маҳкамай. Ҳами як тарафи дигаша маҳкам мекунӣ, медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. Нархша бардурои азизам, ана гӯш кунед чӣ хел нархи арзонай. 95,000 сомон. 95,000 сомон. пули урусӣ қати 565,000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, ака мегзарем ба трети реклама, яъне ки сеюм реклама да омадем. гӯш кунем бардурои азиз ки ози YouTube мекафа. И хонаи десем бардуро қарор дора дар шаҳри Душанбе, деҳаи ҳаёти нав да бидай, лави раи калон да, як ҷои зур да бидай. Да ҳамин лави раи калон ҳамаи чӣ наздикай. 4 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ремонти хона мега замонавӣ бадай. Ремонти хона ба дараҷаи олӣ шайда. овсвеч мега ҳастай, уҷатош 100%, гирди хона қариб маҳкамай, ҳамаи чӣ наздикай мега мақсад, ҳамаи чӣ наздик. хай мисол бо рафта мебинен. нарша бардурои азизам 118,000 сомон мега. 118,000 сомон арзон мешидай. пули урусӣ қати агар ҳисоб китобаш кунем 700,000 рубл мешава қариб. занг зада маслиҳат кунен. сони азиз, мегзарем ба 4 миллиони имрӯза. лайка биҷиқ, комментара давнави савдутиҷи ба пеш. инам қа дастгирик шеринар апашко я дастгирик кунен, шуморо ма мефаҳмам ки бисёр мара тамошо мекуненда, зинда бошен. мардуми ғариб ҳамеша сарбаланд бошен, шуморам гап надорам. дӯстони азиз, и хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши заправкаи Ориё да бидай. поёни Корвон мега 6 сотиқ заминда 5 дар хона кардагӣ, ремонташ тайёрай, овсветаш ҳастай, уҷатош 100%. ана соҳиби хона гуфтагия ки ҳамин хона ҷои зур даҳай мега. нашод нархаш арзон мешава. нарша бардурои азизам 140,000 сомон мега. апашко ина бихарен. ако додаро ина соҳиби хона да занг бизанем бихарен. 140,000 сомон, 830,000 рубл мешидай. ба як чи дига битонен ҳамин видеоро падилитса кунен. имо WhatsApp чӣ сайте дорен? ҳамин имо WhatsApp бо сайтҳои дигариш дам падилитса кунен. бардурои азиз, хушрӯ гӯш кунен ки ана имо хона гарени ҷои зурдай. и хонаи десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Алабайтал, пеши мошин бозор дай. гӯш кесен, пеши мошин бозор да. 2 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, мега ки ремонташ кардагиай. овсвечам ҳастай, уҷатош 100%. ҳамин пеши 11-ум навеси мошин бозор да бидай. фаҳмиден ки ҷо? пеши ана 11-ум навеси мошин бозор. абети гар мошин агар баровардагӣ бошид дар ин мошин бозор, миёй мисол бояд чой тамехӯри дар ҳамин хонаву бо мере мошин бозор. пеши мошин бозор да. хулосаи гап, нархиш 135,000 сомон мега. 800,000 рубл мешидаи. харидоро занг бизанем. дӯстони азизам, анаи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Заркамар, поёни бозори Корвон, лави раи калон да бидай. 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ҳар се хонаҳо баня ва ҳоҷатхона дора. мақсад 3 дар хонаай, ҳар се хонаҳо баня ва ҳоҷатхона доштай. ремонти хона покиза замонавӣ ӯз бо дастурат мебинен, абой пабой часпондагӣ, овсвеч ҳастай, уҷатош 100%, ҷош ҷои гарени оромай да мақсад. паша пар намезана. нарша бардурои азизам 220,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 1,305,000 рубл мешидай. харидори аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. номерои телефонаш имо WhatsApp дора. дӯстони азиз, мегзарем ба 7 миллиони имрӯза. ҳоз як хонаи дигара гап мезанем бардурои азиз. и хонара нигоҳ ки хонаи детаҷа ганда арзонаш кутесай. гӯш кунен. и хонаи десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши молбозори нав да бидай. лави раи калонам наздикай. чихеле десен хонаи детаҷа кардагӣ, 2 сотиқ заминда 5 дар хона дора. ремонти хона замонавияй, овсвеч ҳастай, уҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвозаи қимати хушрӯ часпондагиай. нарша бардурои азизам ана 245,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава.
пули урусӣ қати 1,450,000 рубл мешида. номеро телефонаш имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, акум мегзарем ба як хонаи дига. ин хонаи фасони десембардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, колхози Россия. 9 сотиқ заминда 25 дар хона кардагӣ. ремонти хона тенҷи бадай. ремонти хона ба дараҷаи оли, ремонти замонавӣ кардагӣ. овсвеч мега ҳаста уҷатор 100% гирди хона маҳкам. нарша бардрои азизам $195,000 мега. чӣ хеле гуфтум бардрои азиз, хонаи фасони хушрӯ ана дар шаҳри Душанбе, колхози Россия да будай, 9 сотиқ 25 дар хона, нархиш $195,000. касе харидор бошен арзон мешава. ана сомониву долларша дар бар экран навистагим, урусишам навистагим. касе харидор бошен, зангзда қадсоҳиби хона маслиҳат кунен. хонаи зур будай неки. дӯстони азиз, замина десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский да будай. 6 сотиқ замина, чӣ хеле десен гирдаш маҳкам. соҳиби замин мега ки ана срочно участкаи фурӯшӣ мега 6 сотиқ замин. кӯчаи Каратегинский чӣ хеле гуфтум, ана мисол барои хона кардан тайёрай, овсвеч ҳастай, мегзарониш тамом. касе харидор боша, арзон мешава. 6 сотиқ чӣ хеле гуфтум, $150,000 таргават мекна. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. $150,000 бардрои азизам. ана пули урусӣ қати $885,000 рубл мешида. харидорои аниқ занг зада маслиҳат кунен. видеои пешнар аҳамият додум. бисёри бардоро нависта буданд ки шаҳри Душанбе квартираи арзонтар монен. ана бисёри бардоро ана чӣ хеле арзонтар мехаранда, мақсад пулшон мисол 300-400,000 дазурош намерасава, арзонтар мехаранд. ина бардрои азиз гӯш кунед. ин хонаи десен бардрои азиз квартираи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар диметаж қарор дорад, 22 квадратни метрай, 22 квадрат. ана ноҳияи Фирдавсӣ, дом новостройка, хонара нао ремонт кардагианд. соҳиби квартира мега ки дар автосентр Саховат пеши таксиҳои Кулоб да будай, документ дора. нарша бардрои азизам $127,000 мега. $127,000. пули урусӣ қати $750,000 рубл мешидай. 22 квадратаи бардро, як хонага диметаж. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азизи, ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аст, ки ҷое ки хона мадароӣ кардан, ҳаракат кардам, якта ба якта нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. дар ин навор заминои арзонам буд, ана хонаҳои замини ай шаҳри Душанбе гарани бисёр буд. ҷои кор дар Москва буд, чӣ хеле дидем бардрои азиз. хая чизе ки мадароӣ кардан, ҳаракат кардам, барои шуморо нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд, ана маъқул шида боша ё нашида боша, шеринат барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула биҷиқену қавақтона намегира. дар канали мо касе меҳмон бошен, форатон ки мисол ана хонаҳои арзона мисол тестарак бихарен ё пропуска накунед хонаҳои арзона, канали мада подписатсия кунед. ана аз киҷо хона замин квартира дар корайтона мисол комментар да бинависен. ман арзонтар ёфта дар канал мемонам дар видео оянда насиб иншоалло. ва дӯстони азиз, хеле гуфтум дастгирра фаромӯш накунен ва касе то охири видеоро қадима чахчах карда тамошо карден, дар комментария ана 5 звездара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. майли хай бардрои азиз, худованд нигаҳбонтон боша.